салом бинандагони гиромӣ, ахмақтарин блогери тоҷик ин Барада Теҷи аст. Ростӣ намехостам дар борааш ягон гапи бад бизанам, аммо вақте ки як видеоро як рафиқам роӣ кард, тамошо кардам ки дар он видео як нафар ба номи Шероз, намефаҳмам урам як блогери дигар будаст, ҳамон ҳар гап гуфта истодааст. Ман намехоҳам ки тарафдори Шероза бикунам дигараша, аммо ҳам гапҳоятро ман гӯш кардам. дар ҳақиқат ахмақтарин блогери тоҷик ҳамин Барада Теҷе не, Барада Ахмақ Теҷе худти. Якумаш, агар ки имтиҳони синфи ягат бигирам намегзарӣ, имтиҳони синфи ягат бигирам намегзарӣ. Ба сини Шероза чӣ гуфта истодааст? Гуфта истодааст ки ти худат ки, ту ҳеч ка нести. ман ҳамин суолро ай худат мекунам, ту худат ки? Мебахшӣ ака, ту худат ки? на забони тоҷикиро суҳбат карда метавонӣ, намефаҳмам 40% калимаҳои русӣ дар дохилаш. Мебахшӣ ака, ту як намояндаи халқ бояд ба забони тоҷикӣ гап занӣ. Якумаш, дуюмаш ки як бори дигар гуфта будам бародаро ки мардум ҳар гап мегӯяд ки наскидрида ва хелу хел. Мебахшӣ, ман ҳайронам ки ҳамин олмон чаро тура дар ҳамин олмон, дар ҳамин Германия раҳ додагиай. Бояд ин корро мо бибинем, бифаҳмем ки ба чӣ далиле олмон тура дар ҳамин ҷа раҳ додагиай. Язам ин шаҳар гап мегӯй, язам он шаҳар гап мегӯй. Як одами дигарро мегӯй ки талбандаӣ. Мебахшӣ ака, худ талбандаӣ. Талбандагита аз ҳамон рекламаҳое ки дар ҳамон каналат мекунӣ маълумай. бародари азиз гиромӣ, дар ҳақиқат як инсонҳои суҳбат мекунанд ки худшон ҳеҷ кам бо дигар одаморо ҳар гап мегӯянд. Ман намехоҳам ки ҳамон Шероза тарафдорӣ кунам ё ягон пишша бигирам. Не, ман чиро гуфта истодам ки ту ҳақ надорӣ миллати тоҷика наскидрида бигӯй, ту ҳақ надорӣ миллати тоҷика бигӯй ки ту ҳеҷ ка нести. Ту худат ки? махта намефаҳмам. Ту худат ки? мегӯм ку забони модарита суҳбат карда наметавонӣ, алифбои синфи яга хонда наметавонӣ. ҳатто ҳамун ман намефаҳмам кадом ахмақ, кадом беномус ҳамин каналтара тамошо мекунад. худо шоҳидай. Не, аз бадӣ ва дигар чизо нест. ман дар ҳақиқат норозӣ аз он ҳастам ки иними хеле бесаводон миллат ахмақ мекунанд. ман дард дорам имрӯз дар ин бора гап мезанам. дар ҳақиқат вақте ки ту имрӯз як нафаре ки ба хотири миллат мегӯй гап мезани, намедонӣ чӣ кор мекунӣ, бо он миллат мегӯй ки ти худат ки, шумо тоҷикои наскидрида ямай да ҳақ шарм ки, дар ҳақиқат шармам чизи хубай да. иша ҳақорат мекунӣ, уша ҳақорат мекунӣ. дар ҳамун видеое ки менависӣ ку, ҳамун видеое ки ну мемонӣ, ба ҷои хайр хай менависӣ. ту ҳатто хайр нависта наметонӣ. ту ҳатто як ҷумла ба забони тоҷикӣ навишта наметонӣ. ман намефаҳмам ки тура ки ҳақ додааст. ту ҳичи не, ту ай ҳичи. бародари ази гиромӣ, хоҳиш мекунам дар комментариҳо фикр андешаи худтонро бинависен. имрӯз гап дар бораи миллат рафта истодааст. эми хеле ахмақон меян ҳамдигар ҳар гап мегӯянд. хуб, дар ин бораи темаи дар ин борае ки масалан Шероз гуфтааст ки учот битаен, намедонам чӣ кор кунен. ин гапҳои ҳамухта гуфта истам. ман ин ки ман русӣ гап зада истам, ҳамун учот гуфта иста, немечи месаро гуфта иста, ҳамун гапҳои хта гуфта истам. гӯш кӣ, дар ин бора ӯ чизе гуфтааст нагуфтааст, аммо ту ҳақ надорӣ ки ӯ одама гапи бад бигӯй. дигар тема надорӣ. мега ки ҳамин пистаи бемағз даҳан во кунад расво шавад. ту ҳамун расвоӣ. ман ҳеҷ каса намехоҳам таҳқир бикунам, ҳеҷ каса намехоҳам гапи бад бизанам. аммо вақте ки мебинам ки як ахмақсифат мисли ту, як ахмақсифат мисли ту миллати тоҷика, намедонам наскидридагӣ мега миллати тоҷика, бигем ки худат ки, ту ҳеҷ ка нести мега. ҳамин суолро ман ҳозир бо ба худат метавам. ту худат ки? ту худам ҳеҷ ка нести. Барада Теҷе, ту ай ҳеҷ кас ҳеҷ каӣ. ҳамон нафарое ки тура тамошо мекунанд ҳамвора мисли ту ахмақанд. ба куллӣ гуфта истодам ки ҳамвое ки тура ҳамчун тарафдорӣ мекунанд, тамошот мекунанд, ҳамворам ахмақанд. ҳар як нафаре ки мисли ту вори одаморо тамошо кунад, мисли ту вори одаморо класс мунад, мисли ту вори одаморо видеоҳошро дар дигар ҷо пахш кунад, гунаҳгор мешавад. ҳар як нафаре ки бар зидди фарҳанги тоҷикӣ аст, мисли ту ахмақсифат.
اینا شرمندگی این ملت میخواهند. هر یک نفری که ترا میخواه کمک بکنه، هر یک نفری که میخواه ویدیوی ترا تماشا کنه، او خطای بزرگی کرده است. دوستا، خداحافظ.